санаи 1 март дар тоҷикистон интихоботи вакилони халқ баргузор мегардад. мо аз сокинон бо суоли оё дар интихобот иштирок мекунед ва чанд суоли дигар пурсон шудем. рӯзи 1 март дар тоҷикистон интихоботи вакилон баргузор мегардад. шумо дар интихобот иштирок мекунед? бале, ман худам аъзои интихобот ҳастам. албатта. Ман албатта иштирок мекунам. бале. албатта иштирок мекунем. ҳатман иштирок мекунем. албатта иштирок мекунем. албатта иштирок мекунем. албатта мекунем. албатта иштирок мекунам. мешиносам. мебахшед вақти набошад номошед. аз хотирам фаромӯш шуд 4 вакил дар интихоботи ҷумҳуриявӣ медонам ки як зан бокунондашу мард. мебахшед номошад агар ҳоли мо қоғоз намуд аз хонумон. не намешинасам. вакили минтақавии худро мешиносед? вакилону ҳамаҷон ки шинос ҳастем. хай рафта худо хоҳад якум бошад, агар рафта вакилои муносиба имзои худо мемонем. ҳоли шумо чӣ рости гап намешиносам. ҳамисоли интихоботи гапи туриш ки ман ягон ташвиқ тарғибаш бехабар ҳастам. гам намешиносам. чунки ман вохӯринда набудам. махфӣ набошад номошад. дилшод докирем. махфӣ набошад номошад. не вай махфӣ худомо мерим интихоб мекунем. ҳа хуҷаев шамшод